ассалому алайкум мухлисони канали Саудутиҷӣ. Бародаро ва хоҳарои азиз, ҳама каса созаен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Бародаро чӣ хеле десен имрӯз бо як навори пачкаи дига навори мошинҳои фурӯшияй. Касера мефора ки навори хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар комментария бародаро канали диюми хидма закрепит кардагиам. Дар ӯ канал видеои хонаҳои фурӯшӣ мепартом ва дар ин канале десен бародаро мошинҳои фурӯшӣ мешава. Тамошо кунем бародаро ва як дона лайки бепила биҷихен. Агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша, инами рақамҳода танҳо дар ватсапаш роӣ кунем бародаро, мо барои харидорора рекламаш мекунем. Видеора тамошо мекунем. Рафтем. бародаро навора сар кардем. Видеора то охиша тамошо кунед. Ҳам мошиное ки гуфтак будем бародаро бисёрша арзонтарша ёфтам. хоб якам эълони имрӯзаи мо бародаро чӣ хеле десен Toyota Corolla соли баромадаш 2003. Сӯзишвориш танҳо бензини холиай бародаро, кузоваш седанай. Рангаш серебристи, объём мотораш 1.3 литр. бародаро объём мотораш 1.3 литр, камрасход, коробкаш автоматай. соҳиб мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочни мефурӯшемша. маълумоти бештара ба телефон мегирем гуфтагиай. ҳамин мошине десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа, нархша 55,000 сомонӣ мега, бо арзонам мекадай. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанем. дӯстони азиз, навора давом метем. Диюм эълони имрӯзада мегзарем. касера мефора ки хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар комментария канали диюми хидмат закрепит кардагим бародаро, бо як бор дига да ёдтон биёрам. хоб ин мошине десен бародаро Opel Astra J соли баромадаш 1998, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, кузов седан. хоб объём мотораш 1.6 литр, коробка механик будай. соҳиб мошин гуфтагия ки мошинам нахадуай, газ бензин кор мекуна, ҳуҷҷатош 5 моҳи дигай. савдо дар пеши мошинай, касе харидор боша ба занг бизана гуфтагиай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахтай, нархша 29500 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. марҳамат, занг бизанед. хоб тамошобинони канали Саудутиҷӣ, бародаро битонен ҳамун як дона лайки бепила биҷиқен ва ҳамин видеои моро дар имотон падилиса кунен ва чӣ мошине ки дар корай дар комментария бинависен. ман агар арзонтар шароӣ кардан ба мо барои шуморо инам хел рекламаш мекунам. хоб ин мошине десен бародаро Daewoo Leganza соли баромадаш 1998, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, кузов седан, ранги сиёҳ, объём мотораш 1.8 литр, коробка механикай. соҳиб мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, газ бензин кор мекардай, газаш евро 4 будай бародаро, документош то моҳи 2022 ҳастай. мотораш 1.8 простой, 8 клапанай, салонаш тозаи бародаро, хушрӯяи мошин ҳолаташ хубай, задагӣ пусдагӣ надорад. илтимос касе харидорен занг бизанед гуфтагиай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 9300 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. номерош ҳаст, метавонед занг бизанед. хоб тамошобинони канали Саудутиҷӣ, бародарое ки мошинои маладёжниро дӯст медорам, бародаро ина мошини арзона биқапен. нархш гарани арзонай. хоб ваз 2115 соли баромадаш 2004, солаш хеле навай. сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, кузов седан, ранги серебристи чӣ хеле десен, объём мотораш 1.4 литр, коробка механикай. соҳиб мошин гуфтагия ки савдо дар пеши мошин, электропакет дора, 5 моҳи дига ҳуҷҷатам доштай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 10000 сомонӣ мега бародаро. 10000 сомонӣ, бо арзонам мешава, алишам мешава. гуфтагӣ нест ба чӣ алиш мекунам. хай номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби мошин бигирен. хоб дӯстони азиз, эълонмона давом метем. мегзарем ба як мошини фурӯши дига, мошини маладёжниай. бародаро агар чӣ мошине ки дар кор боша, дар комментария бинависед. мисол маладёжни дар корай, ё мисол ягон Opel дар корай, Toyota дар корай, Mercedes дар корай, чизе мисол дар корай бинависед. ман ҳатман дар видеои оянда мемонам. хоб ин мошине десен ваз 21 даҳай соли баромадаш 2002, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, объём мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиб мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фақат харидорои аниқ занг бизанед. мотораш 1.6, аккумулятор нав пачка, 4 баллони нав дорад, документош доштай будай, документу бародаро. хоб састани мошин хубай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 16000 сомонӣ мега, бо арзонам мекадай. номерош ҳаст, занг бизанед.
дӯстони азиз, эълонмона давом метиҳем. Бардоро лайкҳоро биҷиқена, то охири видеоро тамошо кунен. Оли беҳтарин мошино давоми видеода ҳастай. Хоб, ин мошине десем бардоро Opel Astra FI дар кузофи универсал, яъне ки караванай. соли баромадаш 1997 сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, рангша зелёни гуфтагия. Бардоро ана объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. Бардоро ҳолати краскашам чихеле десен созай. қарор доштай дар шаҳри Душанбе, нархша 23000 сомонӣ мега. Бардоро солаш 97 23000 сомон. номеро телефонаш аст, занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби мошин бигирен. дӯстони азиз, эълонмона давом метиҳем. мегзарем ба мошини фурӯшӣ. чихеле десем бардоро Mercedes ай. Хоб, Mercedes C-класс соли баромадаш 1996 будай. 1996. сӯзишвориш танҳо бензин будай. кузов седан, рангаш серебристӣ. чихеле десем бардоро ранги серебристӣ, ранги хадавой. хоб, объем мотораш 1.8 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. қарор доштай дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа, нархша 30000 сомонӣ мега. Бардоро 30000 сомонда шумо метавонед ки ин Mercedes хушруака бихаред. номеро телефонаш аст, занг бизанед, маълумоти бештар аз соҳиби мошин бигиред. бардоро эълонмона давом метиҳем. мегзарем ба як мошини фурӯши дига. мошина бинем бардоро чӣ хел фасонай. бовар кунед, хидмдам гарени махқул шуда ки ин мошин. хоб, ин мошине десен ҳозир номша мегум. бардоро ВАЗ 2112 касе намедона. соли баромадаш 2002. сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузовша хетчбек гуфтагия. бардоро кузоваш хетчбек ачи хеле десен, ранги сафед. объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам тупчай срочни пулум дар корай. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, нархша 13500 сомонӣ мега. 13500 сомонӣ. занг бизанед. дӯстони азиз, тамошо кардаеса бошен, як дона лайки бепилла биҷиқем. бардоро бо хеле хуб мешава. ин мошине десен Toyota Mark II. соли баромадаш 1996. сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузов седан, объем мотораш 2 литр, коробка автомат будай. бардоро соҳиби мошин гуфтагия ки мошин нахадуай, фақат хадавой мекунӣ. тамом документош тамом шудагия. харидори аниқ занг бизанед. илтимос беҳуда занг назанед гуфтагия. яъне ки бардоро илтимос ғам натен гуфтагия да. хоб, ина дискош фасонай, ҳолати краскашам чихеле десен созай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 16000 сомонӣ мега. фақат харидори аниқ бардоро ин ҳамин номерода метавонед занг бизанед, Mark II бихаред. дӯстони азиз, мегзарем ба мошини камрасход. бисёри бардоро ин мошиноро не ки дӯст медоранд. мисол ман хидмам ҳай кардагия ин мошиноро, мошинои хубанд не ки. чӣ хеле десем бардоро Daewoo Nexia соли баромадаш 1996. сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузов седан, ранги сафед, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. газ, бензин ҳардуш кор мекардай. қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, нархша 15000 сомонӣ мега. бардоро на дискарам доштай 15000 сомон. алишам мешава. гуфтагӣ нест ба чӣ алиш мекунам. хай номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, маълумоти бештар аз соҳиби мошин бигиред. дӯстони азиз, эълонмона давом метиҳем. хоб, ин мошине десем бардоро Daewoo Tico ай. Daewoo Tico соли баромадаш 1996. сӯзишвориш бензини холӣ будай. хоб, рангиш сафед. чӣ хеле десен, кузовша седан гуфтагия. объем мотораш 1.3 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. илтимос беҳуда занг назанед гуфтагия. яъне ки касе харидори аниқ боша ба занг бизанад гуфтагия. ҳамин мошини бардоро Tico қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархша 17000 сомонӣ мега. арзонам мешава. алишам. номерои телефонаш аст. маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг мезанед. дӯстони азиз, мегзарем ба мошини хетчбекай, мошини арзонтарай. мисол солаш 90 не ки мошинои хубанд. ҳозир ман бардоро ҳамаша гап мезанам метумтона. хоб, ин мошине десен Opel Astra F соли баромадаш 1992. чӣ хеле гуфтам, газ, бензин кор мекуна. кузов хетчбек, рангша кабуд гуфтагиай. объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай.
соҳиби мошин гуфтагие ки мошинам дар ҳолати хубае. хуб қарор дорад дар ноҳияи вахш бардро нархша 14000 сомонӣ мега, арзонам мекадай алишам. навистагӣ нест ба чи алиш мекунам бардро, хайна номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, мисол ба чи алиш мекуна ё мисол 14000 сомонда бихарен, солаш 92. дӯстони азиз, и хечибе ке дидесен бардро и солаш 92 нестай, и солаш 97. хеле да сурат десен бардро 97аш бо хай состаракай. ози ҳамаша гуфта метумтон бардро Opel Astra F соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, кузов хечибек, рангаш золотисти, яъне ки ранги тиллоӣ. ҳамин ранг бардро хадавоя, мисол нисбати дигар ранго 3-4 фарқ мекуна. объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагие ки состоянии мошин хубай, савдо дар пеши мошин бо савдо ҳам мешидай. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, нархша 28000 сомонӣ мега. харидори аниқ бошӣ, занг бизанед. тамошобинони канали Саудутиҷӣ бардро ибад навори мошинҳои фурӯшии имрӯза касе то охири видеора қатъиман тамошо кард, бардро дар комментария рақами 1 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. агар видеои мо шумода мақбул шуда боша, ҳам я дона лайки бепала биҷихен, ҳамин видеои моро бардро дар имотон падилид сакнен ва чӣ мошине ки бардро дар кора дар комментария бинависен. ва канали диеми моро бардро аётон наброрен дар комментария. ана канали диеми хидмат закрепид кардагим, дар у канал хонаҳои фурӯшӣ мепартом ва дар ин канали десен бардро навин мошинои арзонам. инам хеле бад видеои имрӯза бардро, то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. хайр.